дар маҷлисгоҳи варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе нишасти хабарӣ пеш аз бозии даври шашуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи қаҳрамонҳои дуюми Осиё миёни дастаҳои Истиқлол ва Сипоҳон доир гардид. Нахуст ба суоли хабарнигорон сармураббии Сипоҳони Эрон Патрис Картерон ва бозигари даста Ориё Юсуфӣ ҷавоб доданд. Нахуст мехостам миннатдории худро ба тамоми мардуми Тоҷикистон бобати истиқболи гарм иброз намоям. Бозии қаблӣ бо Алваҳдат бароямон душвор сипарӣ гашт. Барои бозии муқобили Истиқлол хеле зиёд кор кардем. Барномарезии хуб доштем. Омодаем ки барои имтиёзҳо мубориза барем. Умедворам ки Алваҳдат баромади хуб карда тими Шарҷаро шикаст медиҳад ки ин ба нафъи мо хоҳад буд. Ба ҳар ҳол мо ба худамон тамаркуз мекунем. ҳарифи мо дастаи хуб аст, онҳоро эҳтиром мекунем. Истиқлол ҳоло бартарии хеле калон дорад ки дар майдони худ ҳунарнамоӣ мекунад. Мо пагоҳ бо тамоми қувват дар майдон мубориза мебарем. Иброз намуд сармураббии Сипоҳон Патрис Картерон. Фазои даста дар сатҳи олист. Бо мураббии нав ки хеле соҳибтаҷриба аст мехоҳем хуб кор кунем ва чизҳои навро ҳам омӯхтем. Бештар ба тамринҳои физикӣ ва тактикӣ машғулем. Ин тарзи дарсдиҳии мураббии нав аст ки ба бозигарон писанд аст. Умед дорем пагоҳ соҳиби 3 имтиёз мешавем, афзуд Ориё Юсуфӣ. Аз ҷониби Истиқлол дар нишасти хабарӣ сармураббӣ Игор Черевченко ширкат кард ва гуфт: дастат дар рӯҳияи хуб аст. Бозии ҳарифро таҳлил кардем, медонем ки имкони ба даври баъдӣ баромаданро доранд ва барои расидан ба ҳадаф муборизаи шадид мебаранд. Рақобат мушкил ва шавқовар хоҳад буд. Ман 2 моҳ пеш омадам ва бо он нафароне ки буд омодагиро давом додам. Бояд ба Лигаи Қаҳрамонҳо аз зимистон омода шуд, на ин ки аз тобистон. Боварӣ дорам ки дар бозии охир бачаҳо бо тамоми ҳастӣ ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. Амирбек Ҷурабоев, ним ҳимоятгари дастаи Истиқлол, дар навбати худ иброз намуд: ин охирин бозии мо дар Лигаи Қаҳрамонҳои дуюми Осиё аст. Ҳаракат мекунем ки дар майдони худ имтиёз ба даст оварда мухлисонро шод гардонем. Сипоҳон дастаи пурқувват аст. Дар ҷадвали чемпионати Эрон зинаи аввалро ишғол мекунад. Талош мекунем ки барои радабандии Конфедератсияи футболи Осиё имтиёз соҳиб шавем. Масъулиятро ҳамаи бозигарон эҳсос мекунанд. Ҳама дарк карданд то кадом андоза натиҷаи мусбат муҳим аст. мухлисонро барои дастгирӣ ба варзишгоҳ даъват менамоем. Мо ба дастгирии онҳо ниёз дорем. Пас аз нишасти матбуотӣ қаҳрамони бисёркаратаи Тоҷикистон дастаи Истиқлоли Душанбе тамринҳои расмии худро доир намуд. 3 декабр дар доираи бозии даври шашуми Лигаи дуюми Қаҳрамонҳои Конфедератсияи футболи Осиё Истиқлол бо тими Сипоҳони Эрон вомехӯрад. Дар тамринҳо тибқи нақша ҳамаи бозигарон ширкат доштанд ва мо танҳо ба 15 дақиқаи аввали он дастрасӣ доштем. Аз мушоҳидаҳо эҳсос гардид ки фазо дар тим самимию дӯстона аст. Футболбозон омодаи мубориза бо дастаи Сипоҳонанд. Ёдовар мешавем ки баъди 5 давр дар гурӯҳи С Алваҳдат бо дарёфти 11 хол садрнишин аст. Шарҷа дуюм ва Сипоҳон сеюм. Истиқлол бошад то ҳанӯз имтиёзе касб накардааст. Ҳарчанд Истиқлол имкони баромадан аз гурӯҳро аз даст додааст, вале футболбозонро мебоянд ки барои касби хол дар радабандии Конфедератсияи футболи Осиё мухлисонро шод намоянд. Яке аз мушкилиҳои асосии бошгоҳи шаҳри Душанбе ин амалӣ накардани имкониятҳои голзанӣ мебошад ки вақтҳои охир ситоди мураббиён зиёд сари ҳамин масъала кор мекунанд. Дар 5 бозии Лигаи Чемпионҳои дуюми Осиё ягона голи Истиқлолро эҳсони панҷшанбе ба ҳадаф расонидааст ки ин натиҷаи ғайриқаноатбахш маҳсуб меёбад, зеро дар он бозӣ қаҳрамони Тоҷикистон аз Ал-Шарҷа бо ҳисоби 1-3 шикаст хӯрд. Бо вуҷуди ин футболбозон ҳадаф доранд то ҳамаи кӯшишҳои худро ба харҷ дода камбудиҳоро ислоҳ намоянд ва дар майдони худ мухлисонро шод кунанд. Бозии соати 19 ба вақти Душанбе дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ оғоз мешавад.